соли гузашта як қисми довталабон аз ноҳияи Муминобод дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ то даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёфта буданд ва имсол шумораи довталабон барои иштирок дар ин озмун афзуда аст. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ даври аввали ин озмун доир гардида ғолибонро ба даври навбатӣ омода месозанд. дар муассисаҳои таълимӣ ба ғолибони даври аввал омӯзгорон ва кормандони китобхонаҳо машғулиятҳои иловагӣ мегузаронанд ва китобҳои тавсиявиро дастрас мекунанд. дар байни довталабон иштирокчиёни солҳои қаблии озмун низ ҳастанд ва ба ҳамсолонашон тарзи гузаштани озмунро мефаҳмонанд. худ низ ба мутолиаи асарҳои нав барои иштирок дар озмуни имсола омода шуда истоданд. имсол кӯшиш менамоям ки бо теъдоди бештари асарҳо дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои намоён гардам ва айни ҳол дар даври муассисавӣ иштирок варзида истодам. ман аз рӯи адабиёти классикӣ иштирок меварзам ва дар даври ҷумҳуриявӣ бо теъдоди 70 асари бадеӣ ки танҳо насрро дар бар мегирифтанд, 150 ғазал, 150 рубоӣ ва инчунин дигар навъҳои шеърӣ иштирок намуда будам. аз порсол то ба имсол асарҳои зиёди дигарро низ мутолиа намудам ки дар маҷмӯъ асарҳои насриям ба 100 адад расиданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳия нисбати соли гузашта дар даври муассисавии иштирокчиён 3 баробар зиёд шудаанд. намоиши пурраи рафти озмун тариқи шабакаҳои ҷумҳуриявӣ ва шаффоф гузаштани он наврасону ҷавонон ва шаҳрвандони синну соли гуногунро ҳавасманд гардонидааст. соли гузашта ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ иштирок намудам. озмун дар сатҳи баланд ва хеле шаффоф гузаронида мешавад. ин озмун боиси он мешавад ки завқу шавқи мо хонандагон нисбат ба китоб зиёдтар шуда қадри қимати китоб дар байни халқ боз ҳам зиёдтар шавад. ман имсол боз нақша дорам ки тайёрии худамро ҷиддитар дида дар даври ҷумҳуриявӣ озмунро хат ёфта дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои намоён шавам. ба гуфти мудири китобхонаҳо бо доир гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ давоми 3 соли охир шумораи муштариёнашон ба маротиб зиёд гардидааст ва талабот ба адабиёти тоза нашр низ. илова намуданд ки имсол интихоби беҳтаринҳо дар даври ноҳиявӣ мушкил мегардад, зеро шумораи зиёди довталабон номнавис гардида аз даври аввал гузаштаанд. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Муминобод барои барномаи Навид.